ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми дурай ватан, шахсиятое ки Сауду ТВ-ро доимо тамошо мекунед. Имрӯз 22 октябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ арзон дар канали Сауду ТВ. Шумо ки ждат мекунед, шумо ки хоҳиш мекунед, комментария мекунед, мо ҳаракат карда дӯстон мекувем, меёвем, роӣ мекунанд, ҷобаҷо карда, монтаж карда рекламагузоритон мекунем. баъдан боз барои қабули реклама WhatsApp мегзорам. Хона, замин, мошин, квартира, чизе ки барои эълон кардан дар шумо боша, дар ҳамин WhatsApp роӣ кунед. Дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somonteji хулоса ҳаракат кард дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона ба орхи расонем. баъдан боз дар комментария нависед аз куҷо, аз кадом территория, то чанд сотиқ, чанд квадрат, чанд хонага, то чанд сума хона дар кортонаи таги коммент нависед. ирӯза навурда хонаҳо, заминҳо, квартираҳо ҳастае ки пешкашон мекунед, тамошо кунед. Якта лайк монед, имкон боша дар канал подписатсия кунед. додарто навора сар мекунад бачаҳо. нафароне ки аз YouTube наворҳои Сауду ТВ-ро тамошо карда натонистесен, пас ба Telegram канали Сауду ТВ гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегзорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегзорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. нафароне ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъ карда дошта бошед, ширкати грузоперевозки Акай Хуршеда тавсиятон мекунем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд бачаҳо. борҳо бурда мешавад. Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунанд. марҳамат аз номи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акай Нозим муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе дӯстон, дар поёни бозори Балх мега, шайнаки чанор аст ку ҳамуҷа қарор дора. роимон кардан қариб ки 2 сотиқ замин дораву дорои 4 ҳуҷра. ремонтоша мебинед, барои зиндагӣ кардан тайёрай. хеле вариантҳо редка мешавад дӯстони азиз. хеле ки мақсад бе таъриф мегем да чизе ҳаст. хоб 400 000 сум нархаш. об свет ҳастай. дар наздикии хона мактаб, масҷид, медпункт ва якчанд мағозаҳо ҳаст. ҳуҷҷатҳо боша 100% ҳай. не ки кредит намешавад дӯстони азиз. масъалаи кредит хати одамое ки мисол ҳаст нафароне ки ба кредит хоҳиш мекунанд, ӯ одамо нороҳатшон накунед. фақат 400 000 сум каму беш муомила дора. қариб 2 сотиқ, 4 ҳуҷра, ремонтош фасонакай. душанбе, поёни бозори Балх, шайнаки чанор. марҳамат дӯстон, шайнаки чинор. марҳамат дӯстон, худтон бо далши маълумоти бештарша аз WhatsApp-шон аз номи канали Сауду ТВ занг зад бигиред. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ҳаррӯза навор дорем. медонем ки ду канал дорем, Сауду ТВ ва Сауду ТВ 01. як рӯз пас хонаҳоро мондан мегирем бачаҳо ва мошинаро ҳам навор мекунем. навори пагаҳина худо хоҳад мошинаҳои фурӯшӣ мешаванд. оиди хона фикр мекунем ки нархи зур дар ин вақти замони ҳозир ки ҳамаи чи қиматай. занг зад пирсен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ Душанбе дӯстон. ҳами навор дӯстон, навори хонаҳои Душанбе ҳай. навори хонаҳои Душанбе ҳай. фақат ки аз дохили ҳами Душанбе навор кардем. якта дута шояд ки аз дигар ҷо боша. хоб хонаро бинед. дар Душанбе як хонага масоати 2 сотиқ замин, 300 000 нарх. хоб пахтакор шайнакда қарор дорад. поёни пахтакорда будааст. маҳаллаи шайнак аст ку ана ҳамуҷа бачаҳо азиз. хоб хона техпаспорт дора. як хона дора, баня дора, ҳоҷатхона дора, ҳавличаи майдаҳак дора, сари роҳай. маршруткаи 45 мерава ҳамон тараф. маршруткаи 45 мерава. шаҳрда қариб барои хона кардан ҳавлӣ ҳастай. гирди ҳавлӣ маҳкам кардаги ремонтҳои хушроҳак 300 000. нигоҳ кунед нарха. хушобаҳоли нафаре ки амира мехарад. 300 000 нарх. боз маълумоти бештарша тариқи рақамҳои WhatsApp бигирен. баъдан дӯстон чизе ки рекламагузорӣ мекунем,
каму беш камбудиҳошро Сауду ТВ винавад нест, ҷавобгӯ нест. Харидор ва савдогар муомила кунед. Оиди ҳар як ҳуҷҷату нарх навову сеноҳош хитон байни якартон ҳал кунед. Ман фақат навор мекунам, сабаби савдошои аввал худом, баъд мо мешем. Мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ дӯстон. Дӯстон, квартираи фурӯшӣ арзона қабул кардем ки дар шаҳри Ҳисор, дар маркази Ҳисор аст. Дуто квартира, якташ духонагаи 66 квадрат, дуюмшам духонагаи 66 метри квадрати, ҳардуш дар умум 132 квадрат. Дар чорум этаж қарор дорад. Дару тирезаҳои главни часпонда метан, ҷои ободай, ҳама шароито ҳаст. Чӣ хел мебинен? Пеши ҳамаи мостайда дӯстон азиз. 330,000 як хонаш, ҳаму якта духонагаи 66 квадраташа 330,000 сум меган. Хай иншоалло муомила дора. Занг занен аз ҳамин канали Сауду ТВ салом бирасонен. Лайкора монен, дар ҳамин канал подписатсия кунед. Дӯстони азиз, мегзарем ба чорумин квартирамон. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ 62 ҳай. Нархаш не ки 1 миллион ай. Просто хонаи зур. Ҳамира ман рафта айпеш худам видео кардам. Ҷош ҷои обод ай. Гардиши Саховат ай ку. Айлави дарё анами ҷай. Пеши BID да. Пеши ресторан. Ҳама чи ҳаст ай. Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ 62 дар 61 микрорайон. Дар сеюм этаж қарор дорад. 1 миллион сум нархаш. Чорхонагаи замонавӣ фасу нархаш роҳак. Барои зиндагии шоҳона дар пеши масҷид, мактаб, супермаркет, садик ва дигарро қарор дорад. Хулоса ҳамира дар пеши Саховат бигем, хато намекунем. 1 километр ҳам нест бачо. Пушти хона Саховат мешавад. 1 миллион сум кам беш савдо дорад. Хона бо тамоми санъат шай бачо, медонен. Просто ҳамин шахсият мега оиламон калонай нашидестай ба ҳам хотир савдош кесем. Мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстони азиз масоҳати 2 сотих замин дорад, дорои 2 ҳуҷра. Поёни корвон пеши мошинбозор. Пеши мошинбозор, поёни корвон. Шаҳри Душанбе. Хоб духонага дар поёни корвон пеши мошинбозор. 2 хона дорад, баният дар дарунай, падъабои тайёрай, шпаклёвка кардагӣ. Агар ки мисли ма одамои боша шароити зиндагӣ, мисол шароите ки мисол хонаи қимат харид карда надошта бошен, амира мехаренда палас курпача зиндагии мақсад средни мегзарад. 233,000 сум мега. Дар WhatsApp-шон рақамҳои 20 занг занед. Баъдан вақте ки хона равон мекунен дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳаракат кард видеонавор карда роҳ кунед. Аз пушти хона видеоро сар кунед. Ҳавли ошхона, анҷомхона, хонаҳоро рафти наворда нишон медиҳем ки ҳамин харидоро хушу фаҳман бинанд. Мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз, якхонага квартира дар сеюм этаж 25 квадрат ай. Дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино 345,000 нархаш. Хона дар 32 микрорайон, открити лесница ҳай, назди Мойка да қарор дорад. Ремонтош баъд нест хушроҳак кардагиай. 345,000 25 квадрат. Камтар қиматай. Соҳибхона бишнави хафа наша, камтар қиматай. Кам ака открити мегем ами ҳаракат кинен ами нархи хонаҳотона арзанда ба нархошон боша монен ки баъзеҳош савдо намеша. Хонаи қимата ҳеч ка намегира кохи. Хона ки арзанда ба нарх боша, хай 10,000 мисол 15,000 ам қиматам боша, шояд одамои мисол боша ки нафама бихаране ки бисёро савдо намешава. Мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ 37 квадрата дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. 37 квадрат 320,000 якхонага ҳай. Бо чизи чораш ай политехникум то гаи. Дом да хоб то таги аз политехникум мега то таги дом 10 минута роҳ ай. Роҳи мошин. Хоб 37 квадрат дар техпаспорт 33 квадрат навистагӣ ай. Хоб занг бизанен, боз маълумоти параша бигирен.
баъдан дӯстон дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен, хонаҳотонро рӯй кунен, аз куҷо чанд сотих чанд квадрат то чанд сума дар кортонай комментарияда нависта монен. Одамои доштагӣ баъд муроҷиат мекунанд, медонанд ки талабот аст, бода рӯй мекунанд. баъд дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки масоҳати 1 сотих замин дораву дорои 3 ҳуҷра. 1 сотих дорои 3 ҳуҷра. хуб, дар шаҳри Душанбе дар территорияи Шайнақ қарор дорад дӯстон азиз. 400 000 сум нархаш. 1 сотих 3 ҳуҷрага. поёни бозор. хона бо чизи чора савдо мешавад. аз нуми канали мо ки занг зарен, худо хоҳад муомилаи состон мекунад. одамои хонахар аз нуми канали Саудо ТВ занг бизанед. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшимон. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 4 этаж 45 квадратни метр дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. Якхонага квартира хуб назди кӯчаи Борбада будааст. 4 этажный дом хуб дар 4 этаж қарор дорад. ноҳияи Сино Душанбе 435 045 квадратни метр. 45 квадратам амира духонагаи майда-майдаам кунӣ мешава. фикр мекунем ки ҳоҷатхона банияш калон-калону кухниш калоне, ба ҳамин хотир 45 квадратам мехоҳад кардан, як хонага кардан. далши занг занем, маълумоти пурраша бигирем. ма ҳаракат мекунем ки навори мақсад дар рафти навор адресора хушрӯ фаҳмонам, пасон карда рекламагузорӣ кунам. баъдан шумо ҳам дӯстон ҳамун нарх навора адресои ҳамун хонаҳотона пурра нависонда рой кунен. рафти наворда пешкаши хайдоро бихонему ва ҳоҷат ба беҳуда зангзанӣ нашава. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 7 этаж ки масоҳати 48 квадратни метр дар Гравзавод дар шаҳри Душанбе. 445 000 нархаш. хона 2 ҳуҷрага. техпаспорт дора. таъмири хуб, замонавӣ, шароити зист муҳайё бо чизу чорааш савдо мешавад. ҳамаш дар расм ҳаста. чизе мебинед ҳамин ҳолат. ҳоҷатхона отдельный, баня отдельный. бисёр арзон мешавад барои хуб бинои замонавиай барои зиндагӣ кардан. ин бениҳоят яъне ки варианти зур духонагаи 48 квадрат. занг занен 445 000 дар Гравзавод дар шаҳри Душанбе. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшимон дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 3 ҳуҷра масоҳати 2 сотих замин дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе будааст. 520 000 нарх. хона дар маҳаллаи Қаҳрамон ноҳияи Фирдавсӣ. Айгипразем 3,5 километр то пеши хонара маршруткаи 54 такси 3 сомона мерава. об светиш доимӣ ҳастай. хоб 1.8 сотих қариб ки 2 сотих замин дорад. дорои 3 дар хона, ванна дора, ҳоҷатхона дора, кухни дар дарун. хона дӯстон азиз як ҳоҷатхонаи беруна ҳам дора. ремонти нағз замонавӣ кардагӣ, техпаспорт дора, об свет доимӣ. 520 000 1.8, яъне ки қариб ки 2 сотих замин дора ки 3 ҳуҷра кардагӣ. ремонтҳои хушроҳак. маълумоти пурраша бигирен занг зан. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки масоҳати 2 сотих замин дорои 3 ҳуҷра ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе. 495 000 нарх. фурӯшӣ дар маҳаллаи Гулпарвар. хона аз 3 ҳуҷра плюс кухни, таҳхона, ҳоҷатхона, ҳаммом иборат ҳастай. масоҳати замин 1.4 сотих будааст, яъне ки 2 сотих навистем. 1.4 сотих замин масоҳат.
495000 каму беш саводои соз дора. занг зад парсен. видеоҳо чӣ хелае дӯстон? хонаҳо арзонанд, қиматан, нарх наво чӣ хелае? видео маъқул шид ё ки нашид? лайки чандама монден намонден? ҳатман фикротонро нависта монен. далши наворои моро тамошо кунед. сабр карда оиди ҳар як хона маълумотҳои ки то ҷое ки мераса шумода мехонем бачаҳо. мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад бачаҳои азиз. духонага квартира дар 9-ум этаж ки масоҳати 48 квадрат, ноҳияи Сино, Душанбе, Зарафшон, назди посолствои Америкаву Ӯзбекистон. поликлиникаи 14 инфексионе ҳаст ку таксиҳои Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав. 530,000 нарх. доми мастерок нест бачаҳо. дидем ки дом чӣ хелае. документҳо техпаспорт ҳастае. хуб квадрат 48-та, духонага ремонти хушроҳа кардагӣ 530-та. одамое ки хоҳиши харид кардан дорен дар ватсапшон аз рӯи канали Саудо ТВ муроҷиат бикунем бачаҳо. мегзарем ба 14-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ дар ваданасос. ҳамин тарафҳо рости гап кам рӯӣ мекардар. ҳамеша мондем. бовар кунед мардуме ки ай ваданасос хонахар ҳастанд чанд қад ждат карданд. як ҳуҷрага дар 11-ум этаж 44 квадрат дар ваданасос, шаҳри Душанбе. ваданасос зуроям бачаҳо нигоҳ кунед чӣ хел номи зур. 548,000 сомон. срочна фурӯшӣ. як хонагаи 44 квадрат ремонтош фасон кардагӣ. лифт ҳастае, свет ҳастае, об ҳастае, постоянӣ. хоб дӯстон чизе ки ёфтем рӯӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондам далши бо дар ватсап рӯӣ кунед. чизе ки дорем ман рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорам. баъдан телеграм канал дорем. гузарен бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, квартираҳоро ҳамин хел ба сурат ба видеои худшон мемонем тамошо кунед. зинда бошем то навораи баъд.